салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нарх Тиҷи. Ассалому алайкум подписчикои муҳтарам. Имрӯз мо як нақша омадем ки фақат як дарвозаро сиёнка кунем. Иншолло 1 миллион просмотр. Шербачаҳои ғариб ҳамааш бо дастгирии шумо ҳама хеле баланд рафтеса. Подписчикои мо, просмотрҳои мо фақат лайка биҷиқен, поделиться кунен, чӣ кор мекунен намекунен. 1 миллион просмотр кунем. Амира бачаҳо бифаҳманд ки тоҷик ҳам ҳунар дора охи она шобара. И дарвоза айчи тайёр шудагия листои 2 ана профилои 8x4 ана кофка болош не кофка задагия диден. Оно қоши болора қариб 15 рӯз мо кор кардагем барои ин қоши боло. Бо ина сифатҳои варитора нишон те бародар, варитои сифатҳои корра нишон те полни. Дарвоза размерш 6x4, нархш 1 квадратш 2400 сомон шидира. Ана бурда часпондан ҳамаш. Бародари мо чиба якта ҳамин дарвозаро нақша гирифтем ки сиёнка кунем. Мақсади мо ҳамие ки шумо сифати корра ана тарзи сохтанша ҳамаша мо ба шумо вай мепартоем. Шумо дуроен инаи душанбе барота мо дар таги чӣ менависем? Душанбе барота 77 ҳамуда рафти корш чӣ хел шудагия, чӣ хел тайёр шудагия, чӣ хел установка кардагем ҳамаш ҳаста. Лайкора фаромӯш накунем бародаро. Ҳамин мақсади мо ҳамие ки як дарвоза бояд 1 миллион просмотр гира. И арзанда иншолло бохтон баҳо метиҳен. Нархш 1 квадратш 2400 сомон. Ба 918 74 7 занг занед. Любой намуд дарвозаро месозем. Лайкоро фаромӯш накунед. Бародарои дарвоза паҳмиш 6 метр ай, баландиш 4 метр. Ира номша крокодил мондем. Шумо чӣ мегем бо хайд номша бо шумо амонин мешава. Мо номша крокодил мондем. Лайкоро фаромӯш накунед. Раҳмати калон барои лайкотон, раҳмати калон барои наи дастгириётон. Мо ҳамаи шумо миннатдорем. Бо дастгирии шумо ина мо канали мо пеш рафтеса. Баъд дар рӯи экран мо мемонем. Инстаграм касе истифода мебара. Душанбе варота 77 мезанен. Амуҷа мо ҳама намуд қариб 10,000 дона суратҳои дарвозаи дуроен тамошо кунен. Кадомиш мақулай дарвоза ай 4500 то ҳамхе мерава боло то 50-60,000 сомона дарвоза аст. Дарвоза чиба хеле ай 4.5 то 50-60,000 ай. Вай вақте ки дарвоза узорш қимат шид, корш меҳнатш калон шид, ҳамхе нарх рафтан мегира. Мо любой нарх да дарвоза дорем бародаро. Дар кошава ай 7,500 сар мекунем то ҳамхе боло мерава. Ин аёз мо мақсади мо ирӯз як дарвозаро сиёнка кардем. Ин дарвоза иншолло арзандаи мо мехоҳем ки ҳамин дарвоза яхча нишон тия 1 миллион просмотр гира. Худо хоҳад бо дастгири шумо вес кули ҳамин тоҷико ғарибачаҳое ки моро тамошо мекунанд, ютуба тамошо мекунанд, Нарх Тиҷира лайк монем, поделиться кунен, ҳамин просмотрҳои мо калон шава. Бо дастгири шумо мо пеш мерем. Подписчикои муҳтарам, касе да дарвоза дар корай ба 918 72 47 занг зана. Любой размер, любой нарх. Барои бовариётон мо раҳмати калон мегем. Шумо бовар мекунед да ода надида моро картада пул мепардоен. Ана сиёнка мо мерем месозем, шумо да мебарем мечаспонем. Барои бовариётон раҳмат. Бо дастгири шумо мо ҳар рӯз ҳам пеш рафтесем. Худо хоҳад ҳамин лайка мегум ку лайка биҷиқ дига охи нигоҳ нака ягон ҷо кам намешава. Бародари азиз, гигантский дарвозаи ина мо видеоро бинед, хитон хулосатон бирорен, сифатҳои корра бинен, варитоша бинен, меҳнатша бинен, хитон баҳотиен. Ана баъд то чанд километр бисёр одамо савол метиҳад то чанд километр бепуле? Раҳое ки наздиканд то 50 километран ҳамунҷо бепуле. Усуша разишаша метиҳем мо мебарем мечаспонем. Тоҷикистона тамоми ҷош мебарем. Любой ҷош мебарем мечаспонем метиҳем. нархҳои мо ай замин то осмон фарқ мекуна. Ай дига шумо мехоҳем ки дарвозаи арзон шумо бигем WhatsApp да бинависен ки инами дарвозаи мо да арзон дар корай тамом 3000 дар корай, 4000 дар корай, 5000 дар корай. Ҳамура да WhatsApp бинавис, мо сураташа мепартоем, интихоб кунен. Любой нарх дастай дарвоза. Раҳмати калон барои дастгириҳо, лайкоро фаромӯш накунен. Бозам раҳмат. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.